ассалому алайкум. Шом бахайр, модарони меҳрубон, хештаворон, бародарон, аҳли байти мусалмон. Худованд ҳифзтон кунад. Хоҳиш мекунам як дақиқаи барои модарои ҳамин видео ба диққат гӯш кунед. Хоҳиш мекунам модарое ки бекоре, дузандагия метуне, яъне ки ҳунари хуб доре, иншааллоҳ дар ҳамин рақамҳои рӯи экран занг бизанед, фақат дузанда бошед. Дар метрои котелники ки объёми корӣ шояд аз 100 то 150 ҳазор бигиред, яъне ки аз ҳамон материали шумо медӯзед, пардадӯзия ба фирм ба ҷое ки медунам, парда медӯзед, ҳамин чизои яъне ки дузандагӣ фақат барои занҳо. хоҳиш мекунам модаро занг бизанед, баъд дигар наге ки бобоҷон кор не, ина модарои чӣ меган, чевагаршу меган, дузандашу меган, занг бизанед, биёед кор кунед, маоши хуб, ҷои хоб, ҳамаш қатиш ина ба соҳибош суҳбат кунед, биёед кор кунед модарои муҳтарам. Худованд ҳифзтон кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Иншоаллоҳ ҳозир як видеочаи ҷамъ мекунам. Офиси нави карда истодем барои доктор Беҳрӯз ки иҷа мақсад даст ҳалол мекунад, бо дар иҷа иншоаллоҳ барои модарҳо ҳиҷома мешавад. Фақат гӯш кунед ба диққат то охира дар видеои дигари. Худо нигаҳдор.